як хатое даст майне сари халқи мо пайдо шудааст. худо тел мешад, худо нател намешад. худо ту ба уже додаги аст. худо ватан дод меа, худо тани сиҳат дод меа, ақл дод ме, чашми бино дод ме, дасти гиро дод ме, ту ба возможност дод ме, шанс дод ме. ту ба худованд бобои барфӣ нест ки халта ба биёрад тият. худованд ман ҳамин ту худ ту ба ҳозир мани дарси мана гӯш кардани анами шансай. китоба меёбӣ мекунӣ вай шансай. қуръона ту ба роя кард вай шансай. худованд уже дод. бо чӣ доданаш дар кор? анамин чиза ришакан карда партофтан дар кор. чӣ ба ки халқ ҳамми чӣ ба гунаҳгор худо медонад. гунаҳгор не ки ягон чиза кунадага худам кардам мегӯд. хона сохтам мегӯд ту чӣ кор кардӣ? ман хона сохтам, ман фарзанд тарбия кардам, ман ин кардам, пул кардам. ин чизо ба как бо ту худованд ту ба ёрдам накарда буд чӣ? худа тоқа будӣ чӣ?